ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мактаби блогерӣ. Марҳамат, навори нави мошинҳои фурӯширо бо диққат то охир тамошо кунед. ҳатман дар навори имрӯза лайк монед ва мошинҳои мехостагиатонро дар комментария нависед. касоне ки бори аввал аст дар канали мо қарор дорад, подписатсия кунед ва замбулаи каналро пахш кунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экрани мо мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ватсаби мо равон кунед. навори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯшии мерседес сечка мебошад. соли барораи 1998, объёми мотори 2.8 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 77 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии ваз 2101 мебошад. соли барораи 1973, объёми мотори 1.4 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш бошад 11 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии Toyota Camry мебошад. соли барораиаш 2011, объёми мотор 2.5 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. мошин вагонай срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 125 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии ваз 21014 мебошад. соли барораиаш 2012, объёми мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 35 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии Opel Vectra B мебошад. соли барораиаш 1996, объёми мотори 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мотор 1.16, тонировка техосмотр 1 сола, гази евро 4. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш бошад 35 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии BMW тройка мебошад. соли барораиаш 2003, объёми мотори 1.8 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 бои дига ҳуҷҷат дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 52 500 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии Daewoo Lacetti мебошад. соли барораиаш 2007, объёми мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. мошин ҳолаташ хубай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 27 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии Hyundai Accenta мебошад. соли барораиаш 2007, объёми мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин айни ҳол қарор дорад дар ашт. нархаш бошад 42 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшии Volkswagen Golf мебошад. соли барораиаш 1999, объёми мотори 1.6 литр,
нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик, мошин ҳолатиш хуб ай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш бошад 35 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии Infiniti мебошад. соли барориаш 2000, объём мотор 3 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гази евро 4 дора. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 16 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. касоне ки бори аввал аст дар канали мо қарор дорад, подписата кунед, лайк монед ва зангулаи каналро пахш кунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. 11 мошини фурӯшии ВАЗ 2107 мебошад. соли барориаш 2007, объём мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дора. айни ҳол қарор дорад дар Исфара. нархаш бошад 40 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии Шкода мебошад. соли барориаш 2008, объём мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 40 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии Daewoo Leganzel мебошад. соли барориаш 1997, объём мотор 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нав калсават кардем, балонош нав, маслаш нав. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 16 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии Kia Optima мебошад. соли барориаш 2011, объём мотор 2 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат, мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш бошад 56 000 сомонӣ. бо савдо меша. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 15 мошини фурӯшии Toyota Avalon мебошад. соли барориаш 2007, объём мотор 3.5 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача автомат, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. американка, старт-стоп. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 80 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед.